санаи 18 май дар саросари Тоҷикистон ва аз ҷумла дар шаҳри Истарафшан рӯзи Дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бахшида ба таҷлили рӯзи ҷавонони Тоҷикистон баргузор гардид. Дар ин чорабинии варзишӣ масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, наврасону ҷавонони ташкилоту муассисаҳо, кумитаҳои маҳаллаҳо, ҷамоати деҳот, занону бонувони варзишдӯст ва намояндагони ҳамаи қишрҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ фаъолона ширкат варзиданд. Пеш аз оғози ин маъракаи муҳими варзишӣ назди ҳозирин раиси шаҳри Истарафшан ва фаъолони дигар оид ба рушди ҳамаи намудҳои варзиш ва хосатан Дави миллӣ ва велосипедронӣ дар доираи дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин самт махсусан таъкид намуданд. Дар идома зиёда аз 5000 нафар ширкаткунандагон дар вақти муайян маъракаи марафони велосипедронӣ ва Дави миллиро оғоз намуданд. Дар интиҳо ғолибон аз рӯи ҷинс ва сину сол муайян ва бо ифтихорномаву сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. Бо мақсади рушди оммавияти варзиш ва дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар шаҳри Исфара низ субҳи рӯзи якшанбе Дави миллӣ баргузор гардид. Маросими ифтитоҳии чорабинии мазкур бо баргузории ҳамоиши калон бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, роҳбарону кормандони ташкилоту идораҳо, ҷавонону донишҷӯён ва сокинони сину соли гуногун оғоз гардид. Баромадкунандагон роҷеъ ба оммавияти варзиш ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди варзиш дар мамлакат сухан ронда, зикр доштанд, ки Дави миллӣ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2007 ҳамасола дар саросари кишвар доир мегардад. имрӯз варзиш дар фазои истиқлолият ва соҳибдавлатии мо чун ҷузъи таркибӣ ва пураҳамияти фарҳанги навини халқамон дар пешбурди сиёсати иҷтимоии ҳукумати Тоҷикистон таъсири муассире мегузорад. Дар ин чорабинии муҳими варзишӣ ҳаводорону дӯстдорони варзиш ва сокинони шаҳр иштирок намуданд. Пас аз анҷоми чорабинӣ дар сатҳи тантанавӣ ба ғолибону иштирокчиёни фаъоли чорабинии варзишӣ диплому сипоснома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. Дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳо санаи 18 майи соли 2025 дар ноҳияи Ҷаббор Расулов низ ба муносибати ҷашни рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо иштироки раиси ноҳия, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони сохторҳои гуногун, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, омӯзгорону хонандагон ва варзишгарону ҷавонон маросими Дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ баргузор гардид. Дави миллӣ дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2007 дар бораи рӯзи Дави миллӣ ҳамасола дар саросари ҷумҳурӣ доир мегардад, ки сол аз сол шумораи иштирокчиёни он меафзояд. Дави миллӣ, ки имрӯз дар доираи таҷлили рӯзи ҷавонони кишвар баргузор шуда истодааст, аз чорабиниҳои умуми халқӣ ба ҳисоб рафта 18 сол аст, ки дар саросари Тоҷикистони соҳибистиқлол оммавӣ шудааст. Дар Дави миллӣ имсола зиёда аз 3000 нафар сокинони ноҳия ширкат доштанд. Дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ дар майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия ҷамъбаст гардида, ба ғолибону фаъолон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷаббор Расулов тақдим гардид.